баъзан мешавад ки видеои тариқи смартфон гирифтаро бояд тариқи интернет ба касе равона кунем ё дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷой кунем. лекин вазни калони он, интернети зиёд ва суръати баланди интернетро талаб мекунад. ё худ аз видео мехоҳед мусиқиро ё худ овозро ҷудо карда бошед тариқи телефон. инак имрӯз беҳтарин конвертерҳо ё худ ивазкунандаи формати видео ва овозро дида мебароем. подписаться, лайк монед, рафтем. инак аввалин барнома ё худ конвертере ки мо дида мебароем ин Inversive All Video Converter мебошад. ин яке аз тезтарин конвертерҳо мебошад ки тахмин ҳамаи форматҳоро дар худ ё худ дар бар мегирад. mp4, mkv, av, 3gp, mov, mts, mpeg, mpg, vmv, wofilv ва дигар ва метавонед ин видеоро хурд карда бошед ё ин ки ба формати овози mp3, asc, waf ва дигар гузаронда бошед. барнома версияи ройгон дорад ва албатта вақти шумо барномаро дар версияи ройгон истифода мебаред, шумо андак ба реклама дучор мешавед. инак ин замимаро зиёда аз 5 миллион бор насб кардаам. дар видео шумо метавонед размер ё худ формати дилхоҳро ҷой карда бошед. замима баҳои 4,5 дорад ва биёед се охирин отзиф ё худ шарҳро мехонем ки дар инҷо омадааст ки барнома форматҳоро дастгирӣ мекунад, ҳарчанд реклама дорад, лекин истифодабарӣ хеле қулай аст. дигаре менависад ки беҳтарин конвертер аст ки аз он ман истифода бурдаам. сеюми менависад на он қадар зиёд истифода мебарам, лекин аз сабаби будани реклама баҳоро на 5 балки камтар мекунам. як видео конвертер компрессор истифода баред. дуюми дар топи мо ин видео конвертери Caps мебошад ки дар якчанд қадам метавонад видео ё худ видеои шуморо форматашро дигар кунад. видеоро метавонед хурд ё калон карда дар телефони худ сахранӣ карда бошед. ин конвертерро зиёда аз 1 миллион бор насб кардаанд. 41 мегабайт вазн дорад ва биёед се шарҳ ё худ отзифи охиринро мехонем. якуми менависад скачать накунед, танҳо реклама дорад. дуюм менависад ин барнома умуман корборӣ карда намешавад. сеюм менависад ки ин формат ё ин худ ин барнома ба ӯ рост намебиёд. чун мебинем барнома баҳои паст дорад, истифода бурдан ё набурдан дар интихоби шумо. сеюми барнома видео формат Factory барномаро зиёда аз 5 миллион бор скачат кардаанд. вазни он ҳамагӣ 15 мегабайт ва баҳои на он қадар баланд дорад. ҳарчанд дар шарҳи он омадааст ки барнома тез кор мекунад. хуб, биёед ба се шарҳи охирин нигоҳ мекунем. беҳтарин замима ҷойро кам карда мумкин. дуюм менависад замимаи хуб аст. сеюм менависад на он қадар хуб ва вобаста аз таҷҳизот корашро суст мекунад. баҳои он 4,3 ва ҳарчанд функсионали хуб дорад ва ҳатто гӯем 70-75% отзифҳо хуб ҳастанд. медиа конвертер 10 миллион скачка дорад. зиёда аз 10 миллион скачка дорад. 16 мегабайт аст, ҳарчанд баҳои ӯ 3,8 мебошад. яъне ин низ
конвертер ки формати видеоро иваз мекунад ва бо инро дар телефони шумо ҷои онро хурд мекунад. инҷо мо метавонем андак гӯем сари охири видеоро нишон дода қисми лозими видеоро бурида гирифта тавонем. се шарҳи охирин дар телефони қаблиам ин барнома кор мекард ва хуб буд. дуюм менависад новобаста ба норасогии он дам ба дам ман фақат аз ин барнома истифода мебарам. сеюм менависад ки ӯро дастгир намуд. инҷо низ 70% овозҳо хубанд. баҳои барнома 13 интихоб аз шумо. видео конвертер Soft-Lab зиёда аз 5 миллион скачка 21 мегабайт вазн дорад. 4/3 баҳои он. албатта дар инҷо низ омадааст ки ин гӯё яке аз беҳтарин конвертерҳо ва агар мо ба скриншот ё худи барнома нигарем метавонад хуби ин дар он аст ки ба вобаста ба таҷҳизоти шумо форматро махсус барои ӯ дастрас карда бошад. метавонад якбора якчанд видеоро конверт карда бошад. ва се шарҳи охирон замимаи ҷолиб лекин дар байни конвертатсия корбаст мекунад. дуюм менависад ки замима умуман кор намебиёд ва сеюм мебошад баҳои на он қадар хуб медиҳад. ва новобаста ба ин барнома баҳои 4/3 дорад ва 5 миллион скачка дорад. интихоб аз шумо аст. барномаҳоро насб кунед, истифода баред. метавонед дар шарҳ аз корбасии худ навишта бошед. барори кор дӯстон.